гура мекиштанд. Як вақто Султон Ибрагим приказ мета ки и наложницаи Султон Сулайман буд ки ҷони хича ай даст мета барои оне ки чорғувак меган, чорпова меган, бояд ки то кравата меомад ва метавонист ки дар ҳамин шабе ки ӯра интихоб кардагиян полностью ҷавобгӯ боша ба ҳама талаботҳои ҷинсии господини худаш. Ура ҳамада салому алайкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ман ҳастам Муҳаммад Шарипов чун ҳар вақта ва бародаро имрӯз гап мезанем камтарак дар бораи таърих, яъне ки аз чизои нав, уже одамо пашти ҳама савремениан аз чизои нав дарак доранд. Биёин мегзарем ба таърих. Ба таърихи скучна не ки мисол бисёри мо шумо дар мактабо мехонем скучна ховд мебаранд, не. чизоере ки имена дар мактаб намеган. Ва имрӯз гап мезанем бародаро дар бораи гарем. Гарем чие ва дар оҷа чӣ коро рух медод, ба чӣ хотир одамо гарем месохтанд хичонда. Чизое ки дар кино мебинем, мисол ҳама информатсияро дар оҷа на ҳама ҳолат меган. Дар ин видео бародаро тамошо мекунем. Касе ки интересное бародаро бо мо монед ва ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит шудага, шумо метавонед ки бо ёрдами ин ссилка гузашта дар бурди ҷанговару любой намуд бозингаро метавонед сум кор кунед ва фаромӯш накунед ки агар бихоҳем бонус ба даст биёрен, промокода истифода барен. сар мекунем. Гарем и ҷои махсусе аст ки ё ин ки дар хонаҳо мешавад, ё ин ки дар дворецо, дар боро ки входи иҷа барои одамои пастарони запрещеное. Яъне ки ё махсус хонаҳое буданд ки дар оҷа танҳо занҳо ё ин ки хизматгоро зиндагӣ мекарданд ва доступ, яъне ки иҷозати дар омадан ба иҷа дошт танҳо шавҳар ё ин ки одамои наздики ӯ, бовариноки ӯ. Ба ягон одами беруна мумкин набуд ки дари хонара дроя. Ва бародаро якмин бор гарем пайдо шудагиай дар асрои ҳаштум дар территорияи Арабистон. ва танҳо дар охири асрои наҳум заное ки мисол дар гарем зиндагӣ мекарданд, тарзи зиндагишон маҳкама шуд, яъне ки бигем ӯо дар ҷаҳони алоҳидаи отдельнаи худшон зиндагӣ мекарданд ки ӯо изолироват буданд ай ҷаҳони беруна ва бале хуб зиндагӣ мекарданд дар дастатка бойгарӣ серии пирӣ, но аз дигар ҷо маҳкам буданд. Ва баъдан бародаро ҳама одамои шарқӣ, албатта одамое ки метонистанд, яъне ки хичонда позволят карда метонистанд ҳамин кора гарем месозанд хичонда. Султонно бояд ки бисёр зан медоштанд ва ҳеҷ гоҳ набояд ки ӯ бо як зан зиндагӣ мекарданд, яъне ки и агар ки ягона зиндагӣ мекарданд ӯ и бигем қонуншиканӣ, яъне ки шикастани расму оинҳо мешуд, яъне ки ҳамон вақтат бигем да расмое ки мисол асро одамо ҳам хеле омаданд, мисоли як султоне ки мехезад намекунад гарем и бигем, яъне ки риоя накардани расм мешид. И гаремора идора мекардан, яъне ки нигоҳубин мекардан, назорат мекардан ба болои модарои султоно. Ҳамин хеле информатсияе ҳастае ки дар вақтҳои қадим ҷанг бисёр буд, слишком бисёри бад буд ва бештари мардо дар ҳамин ҷанго мемурданд. Албатта ки дар ин ҳолат чӣ кор бояд кард? Мардо мехостанд ки наслшона зиёд кунанд, ҳисоби ки дар ҷанг мемура ку. Ба ҳамин хотир мардо ҳаракат мекарданд ки чанд қадаре ки метавонанд ҳамин қадар бисёр занқатӣ бошанд, яъне ки ба хотири наслшона зиёд кардан. Дар ҳамун территорияе ки ҷанг кардагиян, ғолиб шудагиян, занҳошона медизидан меовардан. Ва як чизи монанд ба гарем дар 3000 солаи пеш аз асрои мо пайдо мешавад. Бо информатсия ҳастае бародаро ки дар гарем, барои гарем яъне ки харида мешид духтарои 5-6 сола. Чӣ ба 5-6 сола чӣ дар кор буда оҷа? Мақсади ба ин соли хурдӣ ба ин ҷавонӣ харидани духтаро дар ин буд ки ура мувофиқи ҳамун қонуну мувофиқи тартибои ҳамун гарем чӣ хел бугум, яъне ки дарс медоданд, тарбия мекарданд. Талабот барои духтаро чӣ буд? Зебогӣ, ақл. ҳозир ба фикрам на ҳама ақла нигоҳ мекарданд, не ки дар он вақт ақлам зарур буд доштани ақл, яъне ки ӯ бояд ба ақл мебинад. ӯро меомӯзонданд, албатта ки қонуну қоидаи ҳамун дуруна
чихел бояд ки рафтор кунанд ба ғайр аз ёдшон медоданд мусиқира, рақса, каллиграфияра, таъриха. Интересно ки вақте ки таъриха ёд медоданшон мегуфтанд дар бораи оне ки мисол вора мехаранд ё ин ки ягон ҷойда ки ҷанг мекунанд ғолиб мешаванд, духтарошона мегиранд меёранд. Номоҷаша пропустит мекунанд ҷои дар кори таъриха меганшон мумкин. Бале бародаро шумо мумкин ягон чиз дигара интизор бошем. Бале ин чизора ҳам ёд медоданд, яъне ки хуб суҳбат кардан бо марг ва марда хуб розӣ карда тонистан. Хай информация омадагиара нагем намешавад. Ва баъдан бародаро ин духтаро имтиҳон мегузаштанд. Яъне ки ну хай ба гуфти худмон имтиҳон не ки дар вақт баъдан духтарое ки полни ҳаме этапи обучениро мегзаранд, визиршон ки там хе одам доштанд ки уда нишон медоданд ва ӯ нигоҳ мекард аз ҷиҳати ақлаш, аз ҷиҳати доноиш, аз ҷиҳати ки то кадом андоза бале ки зебоишам нигоҳ мекард, то кадом андоза достоиние ки одами гарем боша. Ва сразу бародаро ёд ба гарем намегзаштанд, яъне ки як этап шуда мерафтанд уже ба тайёрӣ будан ба оне ки вориди гарем шаванд, мисол зани, яъне ки бигем султоно шаванд. Қин бародаро ҳам мисолот бисёр одамо мумкин рӯи кино фикр кунанд ки хай мо сонак мисол гирифт маъқул шад тамом уже гарем да. Не бародаро, этапош хела адборош, яъне ки қин бад. Бародаро фаромӯш намекунем ки дар канали мо конкурс гузаштааст. Ай бародаро ки дар ин конкурс 86 та призай, ҷои якм як хонага, баъдан 2 та сечка, 2 та Opel, 1 та Nexia, 50 дона телефони Samsung ва 30 дона телевизори плоски. Чиқе шумо дар ин конкурс метавонед иштирок кунед бародаро. Дар конкурс обши 3800 билетай, билето айним кам мондагиай, як билет 700 рубл нарх дора. Номерои картае ки дар рӯи экран дестен метавонед ки суми билето нагузаронед ва чекша қайтному фамилияу номерои телефонтон дар ҳамин WhatsApp рӯй кунед. Аз он тараф билета дар шумо метан. Касе ки билети зиёд мегира Samsung Galaxy S20 Ultra ё ин ки 100,000 рубл, яъне ки суми ӯ туҳфа карда мешавад. Чӣ хел бародаро мо метавонем ки определит кунем ки зиёд билет мегира. Вақте ки мо конкурса мегзаронем бародаро, номи ҳар як одами билет харидаги якта ба якта ҳисоб карда ва хонда мешавад. ҳамин хотир барое ки мумкин билет зиёд фурӯшанд, мумкин ки ягон кори дига шава, ин хели корошда фикр накунед. Ҳамаш честна аз души мегзара, мисли конкурсе ки ма пешина гузарондагӣ будам. ва ишам ногуфта намона бародаро ки хед аввалам гуфтем ки мехаранд ва мисол бисёри бо дига хел нафаҳманд ки ҳамаи духтаро заное ки дар гарем буданд вора намедоздидан ё ин ки дар натиҷаи бурд кардан дар определёни территория мисол ғолиб шидан дар ҷангу духтаро меовардан не. вора мешид ҳолатое ки духтарора модарои худшон мисол волидайнои худшон дар определённи сума мефурӯхтак бигем ва отказ мекардан ай любой права нисбати духтари худшон бигем полностью мефурӯхтан шад. Хай ман фикр мекунам барои худи духта и дузди ҳисоб мешавад, хатия по закону агар дузди ҳисоб нашава барое ки волидайни худшон мефурӯхтанд, но хай ба фикрам дар он вақт духтара худша ҳеч гӯш ҳам намекард ки какое мнение дорад. ҳатто бародаро патар модаро ҳамин хел ҳолати мешуд ки зора мекарданд ки духтаршона дар ҳамин хел кори дар он вақт баланд ҳисобида мешид ки бигиранд. мақсад медоданд бо худшон раҳмат мегуфтанд ва миннатдор буданд як умр. ба фикри шумо бародаро дар комментария бинависед ки ҳамин кор чӣ хел буд, чӣ хел шумо ҳамин корро принимат мекунед. гарем доштан аз точка зрени одаме ки гарем дора аз тарафи ӯ ҳам мисол бигем ки чӣ хелай ва аз тарафи ҳамон одаме ки дар гаремай. мумкин аз тарафи ӯ одаме ки дар гаремай мумкин духтаро бинависанд ки чӣ хел буд, вообще ҳамин кора чӣ хел принимат мекунанд ва аз тарафи одамое ки гарем доранд худшон мумкин аз тарафи ё бачаҳо ҷавоб бигӯянд. ва ишам бинависем и асоби навози бачаҳо мумкин бинависанд. ну хай духтаро ҳам бинависем ки мехостем ки дар ҳамин замон доштани гарем қонунӣ боша. духтаро барои гарем аз тамоми ҷаҳон мекофтанд ва асоби на духтарое ки яъне ки чӣ хел бигӯм бисёр баҳо дода мешиданд, бисёр цинитшон мекарданд, ин духтарои черкеши мегуфтанд дар он вақт, яъне ки чӣ намуд духтаро буданд. ин духтарое буданд ки аз тарафҳои Северный Кавказ ё ин ки славянко буданд. ай ҳамада наложницаи известни яъне ки номдор и Роксолана буд ки славянка буд, ки дар натиҷа аз ҳамада зани дӯстдоштаи Сулайман мешавад ва ҳамчунин бисёр духтароро меовардан аз Африка. бале ҳамаш хубу, не ки як тарафаш чӣ буд ки духтаро мисол аз ҷиҳати ҳуқуқ доштаншон мисли ғулом, мисли раб буданд. аз ҷиҳати ҳуқуқ доштан мисол да ҳамин ӯ ягон ҳуқуқи шахсии худшон мисол надоштанд ки ҳамаш мисол дар ихтиёри одаме буд ки ё дар ихтиёршанд, мисол дар ихтиёри султоно ва мешид ҳолатое ки без ягон гуноҳ вора мекуштанд. як вақто султон Ибрагим приказ метад ки ҳама наложницаро ҷамъ кунен, ҳамаша дар қопи калон будозен, яъне ки ҳам хеле ҳақоратози ҳаст монда дар қопча мега чӣ кунам, хай вобшим уҷа дар ҳам як қоп будозен мега ва аз болои башняи Босфор партоеншон. барои чӣ? во чӣ гуноҳ кардан? ҳичи, яъне ки ӯ чӣ хел мефаҳмонай ҳолате ки чизи ҳис кардае карочи ки
чӣ кори рух метавад, бояд ҳамихе кунам. Короче, так захотелся мега. Ну просто по кайфу, короче. Второго для прикола вырубил. Яъне ки аз ягон гуноҳ ҳай тарафи ӯ намешавад. Гулфем Хатун и наложницаи Султон Сулайман буд ки ҷони худша ай даст мета барои оне ки ҷуръат мекунад ки шаб ба назди ӯ намеояд. Диздӣ, рафтори дағалона аз нуқтаи назари одамое ки нигоҳубин мекарданд ҳамиёра ҳамин буд ки рафтори дағалона ки гап мезананд, яъне ки тони гапзанишон баландтарай аз оне ки мумкинай ва хоинӣ кардан дар корҳои давлатӣ, яъне ки ҳамаи ҳамин корҳо метонистанд сабаб шаванд ки наложницо ҷони худшона ай дастиям. Ва аз хотире ки бисёри заное ки дар ҳамуҷа буданд наложницо, мисол то конкретни занои Султоно Рашидана, яъне ки бисёриёшон мусулмон набуданд. Дар инҷа информатсия ҳастае ки ба чӣ хотир ҳам хеле набуданд ки мисол дар вақт мусулмоно ҳамчун ғулом мусулмона намегирифтанд. Духтаро бояд ки хапак ва иҷрокунанда гапгӯшкун мешиданд. Вақте ки ӯро султон барои шаб интихоб мекунад, ӯ бояд ки полности худшона омода кунанд ва дар омода кардани ӯ чӣ обязано дохил мешид. Яъне ки ӯ бояд обязательно ванна принимат мекарданд, эпиляция ва махсус аромадни маслоҳо буданд ки дар баданашон мешакиданд ва ҳамин хел бо чанд қадар корубори дига. Яъне ки мақсад худшона полни омода мекарданд. хеле худ шахтон мефаҳмем полни гуфтани ма шарт нест. А баъдан бояд ки чорғувак меган, чорпова меган, бояд ки то кравата меомад ва як гӯшаи кравата мебусид. ва агар ӯ метонист ки дар ҳамин шаби ки ӯра интихоб кардагиян полностью ҷавобгӯ боша ба ҳама талаботҳои ҷинсии господини худаш, ӯра вознаградид мекарданд ва яъне ки чӣ хел бигӯм, ӯ дар назди ҳамун господини худаш дар зиноҳо боло рафтан мегирифт дар ҳамун гарем. ва дар бисёр ҳолатҳо вақте ки яъне ки шушон мемурд, духтаро ҳуқуқи озод будана медоштанд. Дар рӯзои мо бародаро мисол ҳар ҷода ҳар хел рафтор адноситсия мекунанд гаремда. Мисол мегирем Ким Чен Ин соли 2011 вақте ки сарвари давлат мешава, озод мекуна гареми падари худша. Ва ҳозир бародаро як ҳамин хел чиз ҳастае ки мисол мумкин бисёри ҷоҳо фикр кунанд ки имина христианино ки гаремо фақат дар давлатҳои исломӣ буд. Нет. Неки не бародаро. Буд гаремо дар Россия мисол. Яъне ки христианиҳо ҳам доштанд гарем. Яъне ки дар Русия княз Владимир аз ҳама количествои зан хизматгор бештар дошт. Хатя бародаро чӣ хел гуми хел официально афишировать намекунанд ки именно ҳамин одам ҳамин хел бисёр зан дошт, не ки дар порчаҳои ки дар китобҳои қадима мисол навистагия ин маълумотҳо всё-таки омадагия. Ва ҳамин хел бародаро маълумотҳо ҳастае ки дигар сарварои русҳо доштанд гаремо ба худшон. Мақсад просто ин маълумотҳо омадаги нестае официально барои чӣ хотир ки ё закрита буданд, мақсад афишировать намекарданд, хел пинҳонӣ буданд бигем. Ва ҳатто ҳамин хел маълумоте ҳастае ки то асрои 18 ҳам ҳамин кор омадагия, вақте ки то вақте ки Пётр Первый ин кора яъне ман накарда. Ба он нигоҳ накарда ки мақсад мисли як ғуломӣ вори метофта аз нигоҳи беруна зиндагии зано, не ки бисёр занои буданд ки положениёи болоира, мақомҳои болоира гирифтагӣ буданд. Яъне ки чӣ ки мо гуфтем ки вақте ки зано дар ҳама талаботҳои мардои худшона иҷро карда метонистанд ва ӯ ба табақҳои болоӣ гузаштан мегирифтанд. Мисол буданд ҳамин хел занакое ки боло рафтан мегирифтанд, ӯ ягон чӣ худшон отказ намекарданд. Мисол дар гарем театр буд, ҷои дилхушӣ буд, ҳама тарафа любое хел мақсад зиндагӣ мекарданд. Бародаро фикр акдат дар комментария печат кунен. Ҳамада хайр.